салом тамошобинони гиромӣ, видеои имрӯзаро мухосем дар бораи ҷину шаётину деву парӣ бо шумо суҳбат кунем ки инҳо чӣ шахсоне ҳастанд ва чӣ гуна зиндагӣ мекунанд ва чӣ мехӯранд, дар куҷо зиндагӣ мекунанд ва ҷинҳо чанд намуд мешаванд. Хулас тамоми маълумотҳоро дар бораи ҷину парию деву шайтон дар ин видео мефаҳмед. Ҳатман ин видеоро то охир тамошо кунед ва ба дӯстонатон бифиристед. иншоалло ки бовар дорам ба шумо хеле шавқовар мешавад. Бо шумо ҳастам Ноҳид Муродов. ҷинҳо аз одамон барвақттар дар рӯи замин пайдо шуданд ва мисли одамон ба мусулмону кофир ҷудо мешаванд. яъне ҷинҳои намозхони мусалмон ҳаст ки номашонро парӣ мегӯянд ва ҳастанд ҷинҳои кофире ки аз худо наметарсидагӣ ки онҳоро деву балову шайтон меноманд. ҷин, аҷина, дев, бало, иблис, шайтон чист? ҷин калимаи арабӣ буда маънояш рӯҳ мебошад. ҷин дар асотирҳои ривоятҳои сохташудаи арабҳо зикр шуда, дар дигар китобҳои таърихӣ дар шакли ҷин, аҷина, дев, шайтон, бало, азозил, парӣ, аҳриман ва ба монанди инҳо буда. асосан ҳамчун шахсиятҳои нопок мебошад. то пайдоиши дини ислом ҷинҳо барои арабҳо чун худо низ буд. мувофиқи қуръони карим ва ривоятҳои мусулмони ҷинҳо аз оташи бедуд пайдо шуданд, яъне аз Аллоҳ. мавҷудияти ононро инсон яъне одам одатан бо ягон ҳиссиёти худ ки ибодат аз 5 ҳиссиёт дорад пай намебарад. ҷинҳо аз одамон барвақттар дар рӯи замин пайдо шуданд ва мисли одамон дар рӯи замин, осмон ва зери замин дар қатори дигар мавҷудот зиндагӣ мекунанду ба мисли мусулмону кофир ҷудо мешаванд. яъне ҷинҳои намозхону мусалмон ҳаст ки номашонро парӣ мегӯянд ва ҳастанд ҷинҳои кофире аз худо наметарсидагӣ ки номи онҳоро деву балову шайтон асосан меноманд. намуд ва шакли ҷинҳо. тибқи қиссаҳои мардуми араб 4 намуди ҷинҳо мавҷуданд ки аз ҷумла ҷинҳои ифрит, гул, сила ва марид ё малик мебошанд. аз ҳама ҷини зарарнок ин ҷини ифрит мебошад ки бо оташ сару кор дошад ва ба шайтон итоат менамоянду ба одамон таъсири хатарноку ҷиддӣ мерасонанд. ҷинҳои гул. ҷинҳои гул бошанд дар забони тоҷикӣ ба мисоли аҷина номбар шуданд ва асосан онҳо ҷинси модина яъне зан мебошанд ва дар биёбону мазору оромгоҳҳо зиндагӣ мекунанд ва ба сифати хӯроки худ мурдаи навро истеъмол мекунанд. сеюм намуди ҷин ки бо номи марид ё маликро дорад, дар осмон зиндагӣ карда аз ҷиҳати ақл ва тафаккур комил ҳастанд ва қариб ки фармондеҳи тамоми ҷинҳо мебошанд. афташон асосан сафедпӯш, сафедриш ва сафедшакл ҳастанд. ҷинҳои сила бошад. охирин 4 намуди ҷинҳо буда аз ҷиҳати иқтидор хеле суст мебошад. қувваи ҷинҳои сила хеле кам буда аз чӯб метарсад ва ҳатто як зарбаи калтак яъне шохаи чӯбин метавонад ҷинҳои силаро ба ҳалокат расонад яъне кушад. ҷинҳои сила метавонанд ки шакли худро дигаргун кунад. дар фарҳанги мулкҳои ғарб дар бораи ҷинҳо пеш аз ҳама дар китоби 1001 шаб ҳамчун рӯҳи серноке ки дар даруни кӯза мисли одам шакл буда дастҳояшро дар қафаси синааш ҷиқидаву нишаста мебошад. маълум аст ки касе ин кӯзаро молад пас аз дарунаш ҷин барояду се хоҳиши дилҳои одамро дар амал татбиқ менамояд. ҷинҳо дар ҳар қиссаҳо ҳар хел шакл доштанашон зикр шудааст. аз ҷумла бештари ҷинҳо афти хунук ва безеб ҳастанд ки одамро ба тарс ва ҳарос меафтонад. одатан гуфта шудааст ки ҷинҳо шохи бузшакл, пойҳои гӯсфандмонанд, думи говшакл ва пашмдору миёнхам ҳастанд. зикри ҷинҳо дар қуръони карим. дар асоси бозёфтҳои археологӣ дар қисмати шимолу ғарбии арабистон одамон ба ҷинҳо ба мисли худо ибодат мекарданд. дар шаҳри қадимаи Палмир ки дар Сурияи имрӯза мебошад, одамон ба ҷинҳо ибодат мекарданд ки онҳоро худои нек меҳисобиданд.
дар бораи арабҳои бутпараст ки ба ҷинҳо ибодат мекарданд дар китоби қуръон қайд карда шудааст. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. ва миёни худову ҷиниён хешовандӣ қоил шуданд ва ҷиниён медонанд ки ҳозиркардашудагонанд барои ҳисобу азоб. сураи 37 ояти 158. мардуми шаҳри Маккаи мукаррамаи Арабистони Саудӣ ба ҷинҳо ибодат мекарданду барояшон қурбониҳоро содир мекарданд. дар ривоятҳои румӣ бошад, ҷинҳоро бо номи гени ё даймон зикр шуданд. мувофиқи омӯзишҳои исломӣ, Аллоҳ се намуди махлуқи соҳиби тафаккуру шуъур яъне ақл офарид ки ҷумлаи онҳо фариштаҳо, ҷин ва одамон мебошанд. фариштаҳо аз равшанӣ, ҷинҳо аз оташ ва одамон бошанд аз хоку об офарида шуданд. номи ҷинҳо аз калимаи арабӣ яъне ҷана гирифта шуда маънояш ниҳон ё пинҳон буданро дорад. яъне ҷинҳо ба чашми инсон ноаён ҳастанд, вале ҷинҳо одамонро мебинанд. мавҷудияти ҷинро одами муқаррарӣ ҳис намекунад. дар ояти 15 ва 16 сураи ҳиҷрӣ китоби қуръони карим гуфта шудааст: бисмиллаҳи роҳмани роҳим. албатта гӯянд чашмони моро ҷоду карданд, балки мо мардуми ҷодузада ҳастем ва ҳар оина дар осмон бурҷҳое офаридем ва барои бинандагонаш биёростем. муҳаммад ибни аббос ки яке аз ёрони паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва алиҳи васалам буд, гуфтааст ки дар рӯи замин то омадани инсон аввал ҷинҳо омаданд. баъди оне ки ҷинҳо дар рафтори худ беҳад қонуну қоидаҳоро риоя намекарда шуданд, пас парвардигор ба онҳо шоҳи шайтонҳоро ки номаш иблис буд равон кард. он замонҳо иблис ҷинни олиму донишманде буд ва аз худо метарсид. гарчанде ки ӯ дар қатори фариштаҳо қариб ки меистод, вале бар асоси итоат накарданаш аз тарафи худованд ронда ва лаънат хонда шуда буд. аз ҳамон давра тамоми шайтонҳо ба иблис итоат мекардагӣ шуданд. баъди он замонҳое ки ҳазрати одам алайҳиссалом ба замин фиристода шуданд, хеле ки илми исломӣ мегӯяд ҷинҳо мисли одамон метавонанд дар роҳи рост бошанду мусулмонӣ кунанд ва ё роҳи бадро интихоб карда дар олами якумраи торик раванду ва рӯзи қиёмат ба ҷаҳаннам равона шаванд. дар китоби қуръони карим Аллоҳ таоло мегӯяд: ҷину инсро ҷуз барои парастиши худ наёфаридам. сураи 51 сураи зориёт ояти 56. мусулмонон боварӣ доранд бисёри одамонро маҳз ҳамин иблис шайтон ба роҳи фиребу батила мекунад. иблис ниҳоят қудрату тавоноӣ бисёр дорад ва аз ҷониби Аллоҳ таоло офарида шудааст. замоне буданд ки иблис дар осмон бо фариштаҳо зиндагӣ мекард, вале ҳангоме ки маст шуд ва ба худо итоат намекардагӣ шуд ва аз ҷониби худованд ронда ва лаънат хонда шуд ва ба олами ҷинҳо равона карда шуд. аллоҳ таоло дар сураи ёсин ояти 60 то 62 мегӯяд: эй фарзандони одам, оё бо шумо паймон набастам ки шайтонро напарастед. ҳар оина ӯ душмани ошкорои шумост ва маро бипарастед ки роҳи рост ин аст. бисёре аз шуморо шайтон гумроҳ кард, магар инро намедонистед? ҷинҳо ба мисли одамон зиндагонӣ мекунанду оиладор мешаванд, фарзанддор мешаванд, мемиранду намоз мехонанд, гуноҳ мекунанд, роҳбар доранду маъракаҳо мекунанд. баъзеашон худотарсу баъзеашон беимон ҳастанд, лек умри ҷинҳо аз умри одамон дида дарозтар аст. ба ҷинҳо худованд паёмбарҳо мефиристад ва онҳо дар рӯзи қиёмат низ ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ва кадоме аз онҳо дурусткор ҳастанд ба биҳишт равона карда мешаванд ва кадоме аз онҳо гуноҳгору беимон ҳастанд ба дузах равона карда мешаванд. ҷинҳо қудрат доранд ки дар назди одам чун шакли одам, ҳайвон, растанӣ ё дигар предмет пайдо шаванд. ҷинҳо низ қудрат доранд ки шууру ҷисми инсонро ва ё ҳайвонро идора кунанд. ин дар ҳолате мешавад ки агар ҷинҳо ба ин ё он махлуқ ошиқ шаванд. барои гурезондани ҷинҳо одам метавонад пайваста хондани қуръон дар хона худро ҳифз намояд. агар ҷин дар бадани инсон дарояд, онро танҳо бо номи Аллоҳ ронда мешавад. ҷинҳои бадахлоқ аз ҷумла иблиси шайтон одамро ба итоати буд яъне ҳайкал ҳидояту ҳавасманд мекунад то ин ки ҷинҳо ба хона дароянд, мусулмонон бошанд, калимаи бисмиллаҳи роҳмани роҳим мегӯянд.
баъзе ҳадисҳо ҷинҳоро ба се намуд тақсим кардааст, аз ҷумла ҷинҳои мепаридагӣ мормонанд ва ҷинҳои дайдуву сайёҳ. абдулло ибни масъуд ки аз ёрони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам буд, қайд кардааст ки ҳангоми ҷинҳо хондани қуръонро аз ҷониби пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам шуниданд, ба наздашон ҷамъ шуданд ва пайғамбар онҳоро шахсан дидааст ки онҳо ба ҳар гуна махлуқи шаклдор буданд. ҷинҳо метавонанд афти аждаҳор, мор, дарахт, одам, гул, санг, мева ва ғайраро ба худ гирад ва касро ба иштибоҳ биёранд. баъзе ҳадисҳо мегӯянд ки ҷинҳо дар устухон ҷойгир шуда гӯҳро яъне ахлотро мехӯрад. дар ояти 33 сураи Ар-Раҳмон худованд фармудааст: эй гурӯҳи ҷинниёну одамиён, агар метавонед ки аз канораҳои осмону замин берун равед, яъне ҷин метавонад ба осмони дур равад ва ба ин агар худованд розӣ бошад, агар вай беиҷозат дур раваду суҳбати худовандро бо фариштагон шунавад, пас аз равшании ситора сӯзонда шавад. дар сураи 34 Қуръон, сураи Сабо, ояти 12, ҷинҳо бо номи дев ёдоварӣ шуданд. дар ин сура дар бораи он ки чӣ гуна қудрат ба ҳазрати Сулаймон пайғамбари Худо алайҳи салом қудрат аз болои идораи ҷинҳо ваколат дода шудааст гуфта шудааст: ва бодро роми Сулаймон кардем, бомдодон як моҳа роҳ мерафт ва шабонгоҳ як моҳа роҳ, ва чашмаи Мисрро барояш ҷорӣ сохтем ва гурӯҳе аз девҳо ва ба фармони мо назди ӯ кор мекарданд, ва агар яке аз онҳо аз фармони мо сар мепечид, ба ӯ азоби оташи сӯзонро мечашонидем. дар ояти 14 сураи Сабо худованд мефармояд: ҳазрати Сулаймон алайҳи салом ҷинҳоро сермашаққат кор мефармуд ва кадомеашон ки фармонбардорӣ намекард муҷозот мегирифт. вақте ки ҳазрати Сулаймон алайҳи салом мемираду дар ҷояш наҷунбида меистад, пас девҳо фикр мекунанд ки вай онҳоро назорат карда истодааст. чун маргро ба ӯ муқаррар кардем, девҳоро ба маргаш наогоҳонид, магар кирми чӯбхӯре ки асояшро наздики 1 сол мехоҳид. пас вақте ки ӯ Сулаймон меафтид, девҳо фаҳмиданд ки агар илми ғайбро медонистанд, дар азоби хоркунандае намемонданд. касоне ки боварӣ ба ҷодугарон дорен ва пеши ҷодугарон меравен, инро донед ки дар ояти 14 сураи Сабо китоби Қуръони Карим худованд гуфта шудааст ки ҷодугарон, дев, бало, шайтонҳо, ҷинҳо чизе аз илми ғайб намедонанд. тамошобинони азиз, ин мавзӯи мо каме дароз шуд ва аз ин сабаб мо хостем ин видеоро ду қисмат кунем. умедворам дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед то видео 1000 лайк гирад ва қисмати дуюмашро бароятон пешниҳод кунем. шумо дар канали Life TJ қарор доред. тамошобинони азиз, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шуда бошад. ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунеду фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо Одноклассик паделиста кунед то ба мо илҳом меояд ба шумо видеоҳои хубтару беҳтарро пешкаш кунем. боқимонда бо ёди худо бошед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бифиристед то аз шафоаташ бенасиб намонед.